Ассалому алейкум дӯстони азиз, соза назен саломати хубай навори имрӯзаи мо боз ҳам аз анами магазини Victoria's Secret мешава. Духтаро аксиёи беҳтарин кардагиян, баъд бори новинка овардагиян. Бозори Корвон тарафи пажарка байни духтарако нигоҳ кунед, тарафи пажарка мешава байни сеюму чорум дарвоза. Марамат хоҳишмандо биёен бо айпеш борошона тамошо кунед. Оз мерем аз дохил машмода бо новинкашона нишон метавон. Мана тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза. тамошобино ами рияди магазинои шишагӣ ки ворид гаштед 126 магазин магазини гули гӯен нишонтон метиҳанд. Марамат борои беҳтарин овардагиян. ҳозир дар рафти навор якта ба якта нархош кати машмода нишон метиҳам. боз аксия дорена? Ассалом. аксия дорен? духтарако аксияшона ҳозир машмода нишон метиҳам. Инчунин борои новинкашона. духтарако дариҷа эксклюзивни либосако, эксклюзивни костюму пенюаро шумо пайдо мекунен. Марамат ман рақамашона мемонам. Бори гуванҷо ва туркияи ҳамаш марамат нархошон беҳтарин нархо пешниҳод шудагиай. биёен бо худтон бинен касоне ки имконияти омадан доранд. А касе ки доставка мехоҳад нависеншона доставка доранд. тамошобино мана бинен аз ҳама намудуш инами костюмое ки мебинен ку духтаро аз ҳамино бо расветка доранд. мана бинен анаи тани живатоошон боша аз 100 сомона сар карда то 700 сомонара ҳастай. мана ҳозир нишонтим ина аз 100 сомон сар мешава то 700 сомона. бо нависеншона сураташона мепартоянд. хулас такпушо аз 20 сомон сар мешава. мана такпушо аз 20 сомон сар мешава. ана баъд аксиотона нишонтиен. ина инора духтарако 100 сомон кардагиян. бинен чихе хушруван и дилакози модаян ҳозир ҳама аз ами гирифтестай. мана аксия эълон кардагиян 100 сомон. марамат касе дар кор боша рақамошон ҳаст дар рӯи экран. доставка доранд. мана Victoria's Secret фасон. мана бинен чихе хушручай 100 сомон беҳтарин нарх. ана баъд нигоҳ кунед духтарако куртои фасон приста будед. марҳамат омадагиаи ҳамаи расветко чандаям сиё паплинакая 70 сомоно поча доранд? аҳа не 70 будай. ана почадоро 100 сомон нигоҳ кунед. и тараф ҳамаш 100 сомонӣ материалошон хушрӯ. ина баъд ана кирта почао ё чандан? 100 сомонаи кирта поча. марҳамат духтарако биёен магазини гулӣ анами хоҳарак шумода бо интихоб карда пурра фаҳмонда метия. гулоша бинен чихе бисёраям ё ҳамаш сатсмая на беҳтарин гуло духтаро. марҳамат ина 100 сомон. аз ин тараф бо халато ҳаст. халатотон чандан? ана халато 70 сомонӣ. ина акция рафтестай 70 сомония. и тарафш боша бо 150 сомона доранд. зор доранд ругдор да. хулас духтарако ина биёен бо айпеш хутон бинед. ина ино чанда? аҳа ина 100 сомонора бинем. паплинак почаошона бинен чихе ба ҳазур хушру духтагӣ. марамат метавонен харидорӣ кунен. и ласинатон чандай барои фитнес? 150 сомона хе ласиноям ҳастай. ана ба духтароира бинен хушругиша ҳамаи ҳаминора барои шумо тамошобино 100 сомонӣ кардагиян. беҳад фасонак. марҳамат иҷада ина ино шортик доранд. материалшон ҳам мулоимакай бинен чихе фасон. ана инош боша брюкатяна. ина ино брюкошон катиян. материалшам беҳад мулоими хушрӯ бароҳат. расветка бисёрай интихоб бисёрай. бо хутон биёен айпеш бинен. акасе доставка мехоҳад ина рақамош ҳаст. доставка доранд. шумо скриншот кунед партоен ё нависеншона суратша мепартоянд. интихоб кунед. мана 100 сомон кардагиян. кадомиша ки гирен. ва тамошобино ира бинен магазини гулида муслина тройкаша арзон кардан 200 сомон. ира двойкаш худаш 220 сомон буд. ҳозир боша бори навда ина аксия эълон кардагиян. тройкаш 200 сомонам қахушрай. касе ки муслин истифода бурдагиай худаш медона ки чиқа материали фасонай. мана и вай дора шортик дора брук дора вай дора кирта дора беҳад фасон. марҳамат интихобшон бисёрай. рақамош ҳаст дар рӯи экран гулира метавонед нависенша доставкатон куна. хоҳен биёен ами бозори Корвон тарафи пажарка духтарако. мана
байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин. Ина тамошо бино касоне ки размерои калон мепурсиданд пижамои размерои батал то ҳами 120 килоа одамда мешава. Марамат 150 сомон ино 200 сом будан ҳози аксияда 150 сомонӣ кардагиянд. ҳози то охири навора тамошо кунед пижамои 50 сомаи ҳамаш мода нишон метам. Инчунин духтаро касоне ки боди гуфтагӣ буд марамат ина бодикои фасон овардаги айгили иҷада ҳамаш 120 сомон ай ҳози бо 50 сомонаошам нишон метам. Баъд тамошо кунед ина бинед кадом моделе ки дар корайтона я оригиналои 120 сомон ай марҳамат скриншот кунед партоянша духтараи худаш шумода доставка мекунад.